Масъалаи мавлуд. Дурустиш, нодурустиш, бидъат гуфтанаш, савобш. Воқеан мавлуд ба ҳамин мақсад ҷашни мавлуди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам агар чанде ки як асли шаръӣ дора, асли шаръӣ дора. Дар саҳеҳи муслим омадааст, пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам суол карданд ки чаро рӯзҳои душанбе рӯза мегирӣ? Иллати ҳамин рӯзи душанбе рӯза гирифтана чи аст? Гуфт: фиҳи вулидту ва фиҳи унзила алайя. Дар рӯзи душанбе ман таваллуд шидам, дар рӯзи душанбе бар ман Қуръон нозил шидагиай. Ба хотири анаму ки рӯзи душанбе барои ман мақсад қадру мартабае дорад ки ман дар ҳамин рӯз таваллуд шидагиам, ман рӯза мегирам. Бибина, як ибодат ҳатто дар тахсис додааст. Аз ҳамин хотир мегӯянд ки асл дора, беасл нестай. Аммо ба ӯ шаклу сурате ки имрӯзҳо масалан мавлудҳо баргузор мегарданд, дар асри воқеан дар асри расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам саҳоба, тобеин, табаа тобеин набуд. Аввал шахсе ки мавлуда таҷлил кард, ҳатто дар сатҳи як давлат гӯё як ҷашни давлатӣ кард, валлоҳу алам, дар асри ҳафти ҳиҷрӣ амири Арбил амир Музаффариддин буд. Амири Арбил, и Арбил номи як шаҳре ҳаст курднишин дар Ироқ. Аммо амири Арбил бори аввал дар асри ҳафти ҳиҷрӣ мавлуди набавиро таҷлил кард, қайд кард. Барои баъзеҳо даъво мекунанд, мегӯянд ин бидъат аст. Дар замони пайғамбар ва саҳоба ва тобеин мақсад ҳамон асрода ки набуд, асрои машҳуд ва хайр мегӯянд, асрое ки пайғамбари худо тавсиф кардааст. Ҳазрат мегӯяд: хайру уммати қарни сумма лазина ялунаҳум сумма лазина ялунаҳум. Беҳтарини уммати ман умматҳои асри ман ҳастанд, яъне саҳоба, баъд касое ки баъди ино меоянд, яъне тобеин, баъд касое ки баъди ино меоянд, яъне табаа тобеин. Ҳеҷ шаке нест ки се асри аввал ҳама асри машҳуд ба хайр буду мавлуд ба ин шаклҳое ки мо шумо баргузор месозем дар ӯ асру замонҳо намешуд. Иллаташ чи аст? Чаро намекарданд? Зеро ки вақте ки ҳазрат зинда буд, ҳар нишаст мавлуд буд. Мавлуд яъне чӣ? Яъне зикри ҳадиси пайғамбар, сифати пайғамбар, қиссаи пайғамбар, мақсад панду насиҳати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба мардум расондан. Хуб, ҳазрат худаш вақте ки зинда буд, улгӯи зинда эҳтиёҷ набуд. Хуб, баъди вафоти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам саҳобаҳо тибқи ахборе ки дар китобҳо омадааст, махсус китобҳое ҳастанд ки масалан ҳамин риҷола ҳисоб мекунанд, валлоҳу алам, ҳамин аз Ибни Ҳаҷари Асқалонӣ ҳатто як ривоятеро дидем ки ҳазрат мегӯяд ки як ривоятеро дидем ки ана гуфт ки маҷмӯи саҳобаҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳаҷҷатулвадо аз 104 000 то 124 000 ай. 104 гуфтанд, аввал зиёда ай 100 меган, баъд меган 104, як ривояти дига қад 114 гуфтагиянд ва ниҳоят ривояти охирону ниҳоӣ 124 000. Инак тасаввур кунед ки 124 000 одам мушарраф шудан ба дидори пайғамбар, ба имон овардан ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва дар ҳамон дин боқӣ мондан шуд. Ҳамин саҳобаҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам одамои мӯътабару бузург буданд. Аз тамоми гӯшаву атроф мардум назди ино меомаданд. Ба чӣ хотир? Барои тиҷорат назди ино намеомаданд, барои масалан аҳволпурсӣ аз зиндагӣ ва аз саломатишон намеомаданд. Ба он хотир меомаданд ки аз пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ягон қиссае кунанд. Мегуфтанд: аз пайғамбар ягон чӣ бигир. О вақте ки аз пайғамбар ки гап задан, ҳар нишаст мавлуд буд, ҳар суҳбат мавлуд буд, ҳар гапе ки мезад, ҳеҷ саҳобӣ аз худаш гап намезана. Ҳазрата дидем инаи хел гуфт, ҳазрата дидем инаи хел кор кард, ҳазрата дидем дар болои минбар нишастагӣ, дар сараш салаи сиёҳ, ҳамин хел нозанини хушро. Ин гапи саҳоба ҳамин, яъне ки ӯ замону аср ҳар рӯз, ҳар мулоқоту ҳар маҳфил мавлуд буд. Хуб, саҳобаҳо ай дунё рафтанд, мардум ба тобеин руҷӯъ карданд. Тобеин яъне шогирдои саҳобаҳо, касое ки пайғамбарро надидиянд, аммо бо саҳобаҳо нишаста хез карданд. Чаро назди тобеин мерафтанд? Барое ки хабари мувассақ бишнаванд. Ои ай саҳоба шунидааст ку. Анас ибни Молик 10 сол ҳазрата хизмат кард, масалан саҳобие ки Фарз кардем, аз Анас ибни Молик ибни Аби Рабоҳ, масалан, шунидааст, наздаш мерафтанд, ки ҳазрат, ку Анас чӣ қиссо кард. Ҳатто дар хабар омадааст, мега, Ҳишом ибни Абдулмалик, шоҳи, бигем, подшоҳи сулолаи Умавия, Ҳишом омад, мега, ҳарам, гуфт, ки ягон саҳобиро биёрен, қисса кунам. Подшоҳай, ягон саҳобии пайғамбарро биёред, ки аз сифоти пайғамбар, аз суханои пайғамбар қисса кунам. Ки гуфтанд: «Ё Расулалло, ё Амиралмуъминин, ҳама мурд, ҳеҷ ка намондааст, саҳобӣ нест». Хай, гуфт, ягон тобеӣ биёред. Тобеӣ, ак тобеиро барои чӣ меган охи? Олим нагуфт, олим гуфт, як тобеӣ биёред. Гуфт, барои ки шогирдои саҳобаан. Товуси Ямониро, мега, наздиш бурдан. Ин шогирди ҳазрати Али ай, шогирди Абдулло ибни Аббос ай, бисёр шахсияти бузург ай. Товус рафт, мега, подшоҳ дар қаср, дар болои тахт шиштагӣ. Ин ҳазрат, мега, кавшоша кашид. Дар ӯ замону аср дар пеши подшоҳ кавшоро намекашиданд. Як пояс бу мекуна, як ки худое накарда димоғи ҳазрат нафора гуфта, мумкин абд аз кашидани кавш. Ин ҳазрат кавшоро гирифт, дангал доду омад, нигаҳаш кард, шиштагӣ, мардум дар гирдуш чихтанд. Гуфт: «Ассалому алайкум, ё Ҳишом, кайфа ҳолук, ё Ҳишом». Омад, дар пеши шишт. И ҳамин вақте дид, хун дар сараш зад. Гуфт: «Ҷаллод, биё, гарданша бизан». Ки вазираш, мега, гуфт, ки ҳазрат, иҷа наметуни, и Мадинаи Расула, и ҳарамай, иҷа мумкин нестай. Ту медони, ки и олими миллатай, олими и миллати исломӣ ҳамиай, баъди соҳобои бузургтарин шахс ҳисоб мехӯро. Ба гуфт, ки ту тобеӣ бидай, мартаба манзалатат баланд бидай, олим бидай, беадаб бидай. Ба гуфт: «Чӣ беадабӣ кардам?» Гуфт, ки аввалаш ки кавшота кашидӣ, кури намебини, мардум ҳама кавшош қатӣ истодааст, ту омадӣ, дар ҳузури мо кавшора кашидӣ. Баъдан мара ба номам гуфтӣ. Ту чӣ говараи мара ҷумондай, ки ё Ҳишом, кайфа ҳолук, ё Ҳишом, Амиралмуъмининам нагуфтӣ, ман амири мусулмоном, улуламрам. Даст ма буса накардӣ, мардум почома мелесанд, та ҳатто даст ма буса накардӣ, ман соҳиб амрам. Ва беиҷозат омадӣ, дар муқобилам шиштӣ. Ту чашм надорӣ, намебинӣ, ин мардум ҳама чихтанд, ту чӣ беиҷозат омадӣ, шиштӣ? Ба мега, и ҳазратам охи шогирди саҳобаҳои пайғамбарай. Гуфт: «Аммо ин ки дар ҳузури ту кавшома кашидам, талхат кафид, ман ҳар рӯз дар пеши Парвардигори Рабулиззаам кавшора мекашам. Гумон мекунам, ки ҳазрати Худованд ай ман хушнуд мешавад. О, ту чи як нутфаи оби манӣ почорам ки бошӣ, ту ҳосили дохил шидан як шошадон дар як шошадони дигаи, ин қадар ғуруру такаббур дорӣ ту, ки мақсад ба як кавш кашидани ман ин димоғат месӯхтааст, ки ҳукми қатли моро содир мекардай. Ин ки тура ба ном хондам, ту шукрона ку. Худованд дӯстоша дар Қуръон ба ном хондааст: Муҳаммаду Расулуллоҳ, ё Довуд, инно ҷаалнока халифатан фил арз». Ҳар киҷо ки гап мезана, ана номи дӯстоша мегира, душманора ба куния гуфт: таббат ядо аби лаҳаби ватаб. Агарчанде номи ӯ бадбахт Абдулуззоай, кунияша гуфт: «Ман тура ба ном хондам, дӯстона хондам. Ие ки тура Амиралмуъминин нагуфтам, ба хотири он аст, ки аксари муъмино ай амирии ту безоранд, метарсанд бечоро. Ман намехоҳам дурӯғ бигӯм. Даста буса накардам, иқа димоғат сӯхт. Ман ай ҳазрати Али ба ду гӯши худ шунидам. Ҳазрати Али, мақсад, устоз май, гуфт, ки Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯяд: дасти касеро буса накунед, магар дасти занҳотуна ба шаҳвату дасти фарзандотуна ба шафқат. Ту на зан мебу, на фарзандам. Ту ҳатто як одаме несте, ки дар дин хизмате карда бошӣ, ки кироӣ дошта бошад, ки мо тура ба хотири эҳтироми дину эътиқод ба ислом даста буса кунем. И ки дар ҳузуру чишту, мега, ам ҳазрати Али шунидам, ҳазрати Али аз забони пайғамбари Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам баён мекунад, ки ҳар касе мехоҳад дар дунё дузахиро бибинад, бугӯ, дар пеши ба касе назар андоза, ки худу шиштагиаи, мардум дар атрофаш истодагӣ. Ман дуромадам, ҳамин симои дузахиёро дар ту дидам. Худа тоқа шиштагӣ, мардум дар болои саро чиқ. Барем, мо дар паҳлӯ шиштем, ба ҷои миннатдорӣ боитад. Доғи пописаву воҳима и ҳушай сараш канд, да амри сараш тари гапора нашинида буд. Охи ҳамита дар дилаш ҳайбат ғалтид. Гуфт: «Шайх, як васиятам кун, ирави, як васиятам кун». Гуфт: «Аям ҳазрати Али шинидам, ҳазрат ай пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам ривоят мекунад, ки дар дӯзах морҳо ҳастанд мисли кӯҳи Уҳуд, ҳамин ҳалқа задагианд, чени кӯҳи Уҳуд, каждумҳо ҳастанд мисли шутур, мунтазири ту барин почоҳои золиманд». Хес бар рафт, мега: «Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту», гуфта. Ки буд, ич хеле гап буд, дар умри сараш тари гапа нашунидааст. Охи дар Димишқ ҳама падхалиму чоплусу хокҷану ич хеле гап зани. Гуфт ва вазираш гуфт, ки ин мардак шогирди саҳобаҳо, дидӣ, ки ҳар қиссае мекунад, ай саҳобаҳо мекунад, ба воситаи саҳобаҳо аз пайғамбар мекунад. Нами саҳобаҳои пайғамбар намихел буданд. Ин ранги мо муҳтоҷи пули ту нестай, муҳтоҷи хонаву дари ту нестай, ҳатто парвои маргш надорад. Медонад, ки агар бикушӣ, шаҳид мемира, фарду рӯзи қиёмат бо аз гиребонат мегирад. Ҳами саҳобаҳои пайғамбар ин ҳами тариқ зиндагӣ мекарданд, мегам. Яъне ки вақте ки пеши тобиинам ки мерафтанд, ба хотири он мерафтанд, ки ба воситаи тобиин аз саҳобаву аз саҳоба аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ривоят бишнаванд. Ина замони табаа тобиин шид. Охир ҳамин ҳазратҳоро бисёр муҳтараманд, бисёр бузурганд. Бузургишо ай ҳисоби чиай? Ай ҳисоби ҳамун илме, ки расидааст шу ба воситаи тобиину саҳоба аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам. Ҳар нишасти уно, ба Худо қасам, мавлуд буд, ҳар гуфтугузоршу мавлуд буд. Ҳамеша ёди пайғамбар, ҳамеша зикри пайғамбар. Ҳарчанд ки дур шидему дур шидему дур шидем, ҳамон қадар маҳаббат камтар шид. Хуб намешиносан. Охи қадри зара заргар медона аз барои Худо. Чизеро ки нашиносиву надонӣ, агиҷо қимат мекунӣ? Худо раҳматш кина, шайх Боязид мега, як дона бриллиант доштааст. Як як шогирди шакок дошт. Як рӯз шогирдша фарёд кард, гуфт, ки бачам, ҳами гавҳара биги ку бар бозорда чандаш мекунанд? Аки ҳамин мардуми авом, бечора, камбағал, бозор ки гуфтанд, ё ҳамун бозори шумотка пеши назарат меояд, ё бозори мева, я бозори ҳамун мева да медроя. 10 растара мегарда, қариб 100 харидорда ҳамун бриллианта пешниҳод мекунанд. Ай 10 дирам зиёд нархш намекунанд. 10 дирам, 10 танга мекунанд. Ва ин меён, мега: «Ҳазрат, ира ҳамин нархш 10 дирам будааст, қимати 10 дирам». Ва мега: «Бачам, ака биги бозори ҷавоҳирфурӯшо бар, ту бозори мевафурӯшо да буди». Бозори ҷавоҳирфурӯшо мерава, ҳам дукони аввал да мега, ки ту ҳамира бибин, чанд сумай? Ҳамин мегира, нигаҳаш мегира. Ай ҷавоҳирфурӯш мега: «200 ҳазорот метум». Хай, мега, фаҳмидам, бите. Мега: 500 000». Э, бачаи фурӯшӣ нестай, бите, 1 миллион. Ҳазор ҳазоруш 1 миллион мешавад. Баъд мега: «Ту намефаҳми гапа, ман намефурӯшам, ина барои фурӯш наомадам, барои фаҳмидани нархш омадам». Мега: «2 миллион». Э, беақл, ай худам нестай, ту бите, ман ҳамин фақат нархша бирам соҳибаш да бугум. Ба мегираш маҷбурӣ ай дӯсташ. Мега: «Ҳо, бародар, агар мабодо овардӣ, илтимос, бегуна накун, биё, ай ҳамин гуфтагим чанд баробар зиёд метам, ай гуфтагим». Амиёяи ҳушай сараш канд аст. Ба мега: «Ҳазрат, ман нафаҳмидам, инҷа чӣ ҳикмат аст? 100 савдогар дар нишонаш додем, ай 10 дирам зиёд нархиш накардан. И мерам кашталма қапидааст, дига дастбардор нестай. Агар анамана намекардам, 5 миллион шам мекард. Сабабаш чӣ бошад?» Мега: «Сабабаш он аст, ки ӯ бечора мевафурӯшо дар масъалаи бриллиант илм надоранд. Ай киҷо медонанд бриллиант чи? Ай ҳамун меваи хича медона. Ай мардак мутахассис ай, специалист ай, медона ҳеч қимат дорад. Қадри зар заргар бидонад, қадри гавҳар гавҳарӣ, қадри гул булбул бидонад, қадри қамбарро Алӣ». Ҳазрати Алӣ як ғуломи озод карда дошт бо номи Қамбар. Амири мусулмонҳо буд. Охи киҷое да мешиш, мегуфт: «Қамбара биёред». Баъд тааҷҷуб кардан, ки и кия, як гардак, як мусфедаки, мақсад ҷинҷ задагӣ. Охи ту ба мегуфт: «Қадри қамбара Алӣ медонад». Он маҳиб будааст да. Янами қадри пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳам ба тариқи бояду шояд касе медона, ки аз ҳаёти ҳазрат огоҳ, илм дора нисбаташ, медона, ки и чӣ марворидай, и чӣ дараҷаву манзала дора дар пеши Парвардигор. Охи одаме надона, барои ӯра чиай? Тааҷҷуб мекунад. Ё ту ҳаста мавлудо бори аввал ташкил шида буд ку, ба худо қасам, чизе ки ба ду гӯши худам шунидам. Як аз ҳамта нимҳазлу нимҷиддӣ гуфтаиста, ки фалон ҷурам Хунобод хунаш файрод мукард, рафтем, ам як коса шӯрборо хӯрдем, як соат ҳамта чих момонд. Ҳо, мавзеи қиёмда мехистанд, ҳамин қабуд ақлш. Аммо ҳамин мавлудҳо, маҳфилҳои мавлудӣ сабабгори он шиданд, ки мардум пайғамбара шинохтанд, диншуна шинохтанд. Ба худо қасам, баъди маҳфилҳои мавлудӣ масҷидо пур шид. Мард боша бояд одам каҷ бишина, рост бугӯ. Ҳама мардум масҷид намерафтанд. Хайна мавъизаи масҷид ҳамун намозхонода мерасид, халос. Аммо ҳама мардум мавлуд мерафт, намозхону бенамоз, зану мард, кӯдаку калон, ҳама мерафт. Инами даъвато, ҳамин мавлуде ки мо мегӯем, чия? Қайди день рождения ту доро худо. Ин аки маҳфили мавлудӣ як соат зиёд шид, ки фақат саволу ҷавоби шаръӣ рафта истад. Ҳамин куҷои ҳамин бидъата? Ё ин ҳамин суҳбат мешавад. Ҳама бечора олим ҳадди ақал 20 дақиқа, ним соат сифати пайғамбарам мега, хислатҳои пайғамбарам мега, панду насиҳатҳои ҳазрата ба омадаш мерасона. Охи, ин воҷибай, ин чӣ хел бидъат мешавад? Бале, инами билфарзи бигирем, ин коре ҳаста, ки дар ҳам асрҳои машҳуд ба хайр набуд. Дар кишварҳое ки ҳама озодай, ягон хел маҳдудият нест, ай телевизор мерава, гап мезанам, масоили шаръиро зангш мезанам, ба телевизор ҷавоб медиҳам. Ҳамин мисол айгиҷӯи бихо, ина мақоларо навис, бира дар любой газет чоп кун. Дар мактаб худо пайғамбара нақл мекунам бачода, ягон эҳтиёҷ нестай. Чизе ки ҳамеша ҳастай, эҳтиёҷ надорад. Аммо ҷоҳое ки ҳамин маҳдудиятҳо ҳастай, ба худо қасам, ин малҳамай. Ин ҳамаам як роҳу василаи амр ба маъруфу наҳй аз мункар аст, як роҳу василаи маърифии Аллоҳи зулҷалолу паямбари маҳбуб барои умматҳои Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳамин касе ки ҳамина набина, кур мешавад. Мегӯм ку, ин ҳамин касое ки ҳамин фитна меандозанд, ҳо, и фалон, и бисмадон, ай ҳамин ягон фоидаву манфаате ба мусулмонои ҳамин диёр то ҳолиро расидагӣ нестай, ғайри фитна андохтан, ғайри ҳамин мушкилӣ эҷод кардан. На фақат и диёр, ҳамин дунёро ки мебинем, дар ҳама ҷои бадбахто сабаби ин ҳамин фитнаҳо шидистиянд. Барои ҳамин ҳадди ақал мо бояд бигӯем, ки бале, агарчанде ба ҳамон мафҳуми луғавиш бигирем, ки бидъат аст, агарчанде гуфтем, ки асли шаръӣ дорад эҳтифоли ҷашни пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба ҳадис, леки бидъат ҳамун чӣ хеле ки олимои аҳли суннат валҷамоат, хосатан муҳаддисои бузург, мисли Ибни Ҳаҷари Асқалонӣ, мисли Бадрдини Айнӣ, ё бузургтарин шориҳои Бухорӣ ҳастанд, мисли Имом Нававӣ, бузургтарин шориҳи ана Саҳиҳи Муслим, ҳамун тақсимбандӣ шава ҳадди ақал ба ду қисм: бидъати ҳасана ва бидъати сайиа. Агар ба маънии луғавиш бигирем, асл бигирем, ҳамун бидъати сайиа бидъате ҳаста, ки асл надорад. Аммо чизе ки асл дора, агарчанде навоварирам ки боша, модом ки асл дора, ӯра мисол бидъати сайиа гуфта намешавад, пас ҳасана аст. Аз ҳамин чизо истифода бурдан дар кор. Аҳмақ аст ӯ касе, ки дар шохи дарахт мешинаву шоха ара мекунад. Ӯ шох вақте ки канда шид, аввал худаш меяд, дар замин мехӯрад. Худованд мо шуморо ҳифз кунаву Худованд аи шайтаната, аи ҳилаву найранго мо шуморо наҷот бида, ба қадри ҳамин маҳфилу маҷлисҳо бирасед.